ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юрист тиҷаи муроҷиат кун скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо, яъне видеои нави мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментарияҳо ба мо равон кардагӣ буден ва боз як новости нави дигара пешкаши шумо гардониданд. Новости имрӯза дар бораи кушодашавии парвозҳо ва сарҳадҳо. Чӣ хеле ки ба баъзеи шумо агар маълум боша ва агар ки бехабар бошен кадомед, ҳозир ба маълумоти шумо мерасонем ки аз 1 октябр границаҳо ва парвозҳои доимӣ байни ҷумҳурии Узбекистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон кушода мешавад. Яъне ба ҳамаи мо шумо маълум буд ки аз моҳи март границаҳо ва парвозҳо баста шудагӣ буданд ва хушбахтона аз 1 октябр ҷумҳурии Узбекистон тасмим гирифт ки парвозҳо ва границаҳои худша ба ҳамаи ҷо кушода кунад. Яъне на танҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ба ҳама ҷо парвозҳоша кушода мекунад, лекин ана ҳамин қонуну қоидаҳои беморира бояд ҳар як шаҳрванде ки ворид ба кишвари бегона мешавад риоя кунанд. Бо худшон маълумотномаи тиббӣ дошта бошанд ва қонуну қоидаи беморира риоя кунанд. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Пеш аз комментарияҳоро хондан як чиз дигара ба шумо хотиррасон мекунам ки чандин нафаро бисёре аз обуначиҳои канали мо саволҳои такрорӣ зиёд ба мо равон мекунанд ва ба ҳамун шахсиятҳо гуфтаниям ки оиди рейс, оиди билет, оиди границаҳо агар бихоҳем ки маълумот дошта бошен, видеоҳои пештараи моро тамошо кунед. Мо дар ин мавзӯъҳо аллакай суҳбатҳо гузарондагӣ ҳастем ва фаҳмондагием ки нархи билет чанд сумай ва парвозҳо ба куҷоҳо уишидагия ё ки чартерни рейсҳо чанд дига муқаррар шудагия, ҳамаша мо ба маълумоти тамошобино расондагием. ҳозир мехонем комментарияҳои нава. Генерал нависта: мардуми тоҷике ки шаҳрвандии Россия ҳастен, хуб гӯш кунен. Ман фаҳмидам ки билета беҳад қимат мефурӯшанд. Агар хоҳем ки 24 000 рубл кати билет гирем ба Россия, нависем ман дар роҳша мегумтон. Марамад инаи бародар роҳша медонистай муроҷиатш кунен, ака дар иҷа мутаассифона ягон рақами телефонша нанависта, ягон адресша намондае ки ба ҳамун муроҷиат кунен ва аккаунташ номаш Генерал. Ширкати Alabum.com ба шумо беҳтарин телефонҳоро бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунад. Доставка ба ҳама шаҳру областҳои Федератсияи Россия ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, Кулоб, Хуҷанд бепул карда мешавад. То 10 октябр агар шумо тариқи сомонаи Alabum.com телефон заказ кунед, ба шумо 1 соат ё повербанк тӯҳфа карда мешавад. Барои заказ кардани телефонҳо ссилкаи сайт дар описанияи видео. Аз номи канали юрист тиҷаи муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Беҳрӯзи Файзулло навистай: салом алейкум акай Сорбон. Як фарзанд дошта бошӣ, фарзанди як каси дигара ба номат гузаронӣ. Хизмат мебаранд ака, ҳамин саволда ҷавоб медодем. Пешакӣ раҳмат. Агар бо тариқи ҳалномаи суд документально фарзанди дига каса ба номат кунӣ, албатта ки вай аллакай фарзандите ба қонун ҳисоб мехӯрад ва ба хизмати ҳарбӣ бурда намешавад. Муҳаммад навистай: худованд мисли пештара шавад. Омин. Ғарибо дуо кунед ки ба назди падару модарамон равем. Як чизи дига акай Сорбон. ҳозир дар ҳамин вақт Тоҷикистон равӣ, ба чартерни рейс депортатсия мекунанд? Ростай лутфан ҷавоб те ака ба саволи ман. Мо дар ин савол бисёр ҷавоб додем, аллакай фаҳмондем ки депортатсия намекунанд дар ҳолате ки агар ҳуҷҷатгузориҳои шумо дуруст бошаву ягон ҳуқуқвайронкунӣ накарда бошен дар вақти Россия будандон. Абдуғаффор нависай: салом Сорбон. ҳозир дани момент сарҳади Тоҷикистон ба кадом давлатҳо кушода ҳаст ё парвозҳои ба кадом давлат рафта мешавад ва мо метавонем ки границаи Тоҷикистону Қирғизистонро гузарем. Рӯзи 21 границаи Россия Қирғизия кушода мешавад. Барои аз Қирғизия паридан ба Москва чӣ хел равем? бародарои азиз хоҳиш мекунам ҳамин саволе ки менависен илтимос як бор саволи худтона бихонен баъд амуҷа пешкаши ма бигардонед, чунки баъзе нафар хатогӣ бисёр мекунӣ ва ман мумкин хато бихонам ҳамун чизи мехостагии шуморо баъд фаҳмонда натонам ба шумо. мутобиқи ки дар иҷа қайд кардай ҳозир дани момент ба куҷо парвозҳо кушодай, аз ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо ба Дубай парвозҳои мунтазам барқарор шудагианд ва Қирғизистону Россия
Россия танҳо байни якдигариш кушода кардагиам. Ба Тоҷикистон, Қирғизистон маҳкамай. Ту ба Қирғизистон биёй, ба Тоҷикистон омада наметонӣ бародар. Раҷабов нависай: салом бародар, ҳамин комментарияи мара обязательно хон. Мо ду бачаем, падарам модарам ҷудо шидагиам, 20 сол шид. Ман қатъи модарам зиндагӣ мекунам, бародарам қатъи падарам. Ама ба номи модарам гузаштагиам, бародарам ба номи падарам. Мара хизмат мебаранд, агар ман хизмат равам, модарам худаш тоқа мемонад. Ман яка писар ҳисоб мешавам. Пешакӣ раҳмати Аллоҳ нигаҳбонад. Ту бояд дар военкомати ҳамун ноҳиятон, яъне дар ҷои зисти хитон ариза бинависиву ва ҳамин ҳолатера ки ҳозир дар инҷа қайд кардӣ, дар ҳамун ариза қайд кунӣ, пешкаш бигардонӣ ва баъдан мумкин ки тира документални яка писар бигзаронанд. Суҳробҷон навистай: ассалому алайкум ака, парвозҳои доимӣ имсол кушода мешавад ба наздикӣ ё ки не? Аниқтарашро мегуфтем ба мо ғариб писарон. Иншааллоҳ агар ки худованд розӣ боша кушода мешавад. Як чизе бародаро ки ҳамин беморӣ ва ҳамин баста шидани сарҳадҳо, баста шидани аэропортҳо ҳамаш ба хости худованд шидагиай ва боз иншааллоҳ ба хости худованд ҳамаш ба мисли пештара бармегардад. Алигарх навистай: акай Сорбон, аввалан худо нигаҳбон бошад шуморо ва аҳли оилаатонро. Мегуфтед ман бояд развод кунам, бачам 1,5 сола шид, ариза пешниҳод кунам яке зан отказ кунад, чӣ гап мешавад? Алимент меспорум, фаҳмон важная яка. Имкон боша аблошкаи экран таба навис развод, фаҳмем, оддӣ када фаҳмон. Ака мутаассифона бародари азиз, ман имина ҳамин сухани тира наметавонам дар бораи ҳамин мавзӯъ гуфта дар кавер нависта ва агар тамошо кардаиста бошӣ бародари азиз, вақте ки ту ба суд барои развод ариза менависӣ ва зан отказ мекунаву, ту ба ҳамин хоҳиши худат, ба ҳамин мақсади худат меистӣ ва муҳлати оштишавии шуморам агар ки бигзарае муҳлат, дар ин ҳолат мақсад ки тарафдори ту мешавад, суд ҳалнома бо тарафи ту бироварда мешавад, лекин дар иҷа ту алимент ба фарзанд месупорӣ бародари азиз. Мақсад агар вақте ки ту аризара менависӣ, дар ҳол тура ҷидо намекунанд, муҳлат метиҳанд 3 моҳ барои оштӣ шидан, яке аз фикротон нагарден. Пас аз 3 моҳ агар бо дар ҳамин фикрат қарор дошта бошӣ, бо мегиранд 6 моҳ мекунанд ҳамин муҳлата ва пас аз 6 моҳ агар ки ту фикрата ҳалиш накунӣ, баъдан суд ба тарафи ту ҳалнома мебирораву загстона бекор мекунанд. Он навистай: Сорбон, чӣ ба коверда дурӯғ менависӣ бародар? Трам ранги рептиҷе шидӣ? Дар бораи никоҳи хешутаборӣ ҳичи нагуфтӣ, чӣ гӣ надорӣ? Видеота то охира дидам. Бародари азиз, агар ки видеои мара то охир шамедидӣ, ин комментарията фикр мекунам ки наменавистӣ ва ин комментария аз сабабе ки ё беаҳамият тамошо кардаӣ ё ки мумкин ягон хусумат дорӣ нисбати мо. Дига ягон чӣ гуфтанӣ нестима нисбати ту. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад, саволотона дар поёни ҳамин видео ё ки дар Инстаграм ба ма равон кунен ва агар шахсое ки ба саволҳои худшон ҷавоб нагирифта бошанд дар Инстаграм ё ки дар Вайбер ё ки дар ҳамин Ютуб узр мепурсам, чунки саволҳои шумо беҳад бисёрай. Мо сари вақти бисёрмона сарф карда наметавонем аз саҳар то бегаҳ ки ба ҳамаи саволо ҷавоб бигардонем. Ба ҳамин хотир узр мепурсим аз ҳаматон. Иншааллоҳ ҳар вақте ки вақти зиёдӣ ёфтем, саволҳои шуморо ҷавоб мегардонем. Дар канали Юрист Тиҷей ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.